12 июн дар рӯзи дуюми сафар асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд корхонаи коркарди ғалла ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Хубҷам Инвестро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Нахуст пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар даромадгоҳи ҷамъияти мазкур бо намунаи маҳсулоти истеҳсолии корхонаи навбунёд ва гурӯҳи коргоҳҳои истеҳсолии ғалладонагӣ ки ба намоиш гузошта шуда буданд шинос гардиданд. Корхонаи коркарди ғалла дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар асоси дастуру супоришҳои бевоситаи роҳбари давлат ба истиқболи шоистаи 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади расидан ба ҳадафи чоруми миллӣ саноати кунонии босуръати мамлакат аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ Илҳом Рабиёв бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. фаъол сохтани ин корхона ки яке аз корхонаҷоти бузурги коркарди гандум дар қаламрави кишвар мебошад, дар воқеъ бобати таъмини амнияти озуқаворӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми муносиб мегузорад. Зеро бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда, махсусан пешниҳоди имтиёзҳои андозӣ барои воридоти ғалла, бахши коркарди гандум дар мамлакат таи чанд соли охир рушд пайдо кард ва коркарди босуръати он эҳтиёҷоти дохилиро қариб комилан аз байн бурд. имрӯз дар ҷумҳурӣ 46 корхонаи ордбарорӣ амал мекунад ки иқтидори 2,5 миллион тонна гандум дар як солро дорад. бо дастгирии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба фаъолият оғоз кардани ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Хубҷам Инвест қадами устувор дар самти афзоиши ҳаҷми маҳсулоти воридоти ивазкунанда ва таъмини амнияти озуқаворӣ ба ҳисоб рафта, маҳсулоти тавлидотии корхона дар фаровонии бозори истеъмолӣ нақши бузург хоҳад гузошт. роҳбарияти олии сиёсии кишвар имрӯз талош бар он доранд ки пас аз таъмини бозори дохилӣ масъалаи содироти орд низ ба хориҷи кишвар тақвият дода шавад. ёдовар мешавем ки зимни мулоқот бо соҳибкорони ҷумҳурӣ 14 октябри соли 2019 ин соҳибкор дар назди пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар хусуси ташкили 2 корхонаи нави саноатӣ иқдоми худро баён дошта буд. инак бо гузашти муҳлати начандон тӯлонӣ бо истифода аз имконияту имтиёзҳои фароҳам овардаи давлату ҳукумат ба бахши хусусӣ ва ҷиҳати саҳмгузории бештар дар самти амалисозии саноатикунонии босуръати мамлакат корхонаи нави истеҳсолӣ сохта мавриди истифода қарор дода шуд. коргоҳ дорои хатти муосири истеҳсоли орд буда сохтумони он соли 2019 оғоз гардида буд. барои бунёди иншоот 85 нафар сохтумончии маҳаллӣ бо ҷойи кор таъмин гардида, корҳои сохтумонӣ дар сатҳи баланд ва бо риояи меъёрҳои меъморӣ бунёд карда шуданд. масоати умумии корхона бо фарогирии як коргоҳи дигар ва иншооти ёрирасон 5 гектар буда, арзиши воқеии иншооти ба истифода дода шуда бо назардошти таҷҳизоти насбшудаи сехи коркарди гандум ва истеҳсоли орд 53,3 миллион сомониро ташкил додааст. аз ин ҳисоб 18,7 миллион сомонӣ барои харидорӣ ва васлу насби таҷҳизот сарф гардидааст. дар партави дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мо соҳибкорони ватанӣ тасмим гирифтем ки бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон коргоҳи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Хубҷам Инвестро таъсис диҳем. хурсандона имрӯз бо иштироки пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаи коркарди гандум ва истеҳсоли орд ба кори худ шурӯъ кард ва дар ин коргоҳ 200 нафар коргарон бо ҷойи кори доимӣ таъмин шуданд ва бо музди маоши хуб таъмин мебошанд. баъд аз он ки имтиёзҳои андозӣ бевосита ба коркарди гандум ва истеҳсоли орд дода шуд ва дар тӯли 10 соли охир воридоти орд пурра аз байн рафта, имрӯз қариб 95% маҳсулоти ордӣ дар дохили ҷумҳур истеҳсол мешавад ва пурра талаботи бозор бо орди хушсифат таъмин мебошад. арзи сипоси худро бевосита ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон баён менамоем ки мо соҳибкоронро дастгирӣ карда истоданд. дар коргоҳ идоракунии раванди истеҳсолот пурра ба таври худкор ба роҳ монда шудааст. иқтидори истеҳсолии сехи коркарди гандум ва истеҳсоли орд дар як шабонарӯз 650 тонна гандум мебошад. воридоти гандум ва ғалладонагиҳо ба коргоҳ тариқи роҳи оҳани инфиродӣ ба амал бароварда мешавад ки аз тарафи соҳибкор бунёд карда шудааст. дар як вақт дар амбори корхона то 30,000 тонна гандум захира ва нигаҳдорӣ карда мешавад.
воридоти гандум ва донагиҳо аз ҷумҳурии қазоқистон ва федератсияи Россия ба роҳ монда мешавад ва барои ин аллакай шартномаҳои ҳамкорӣ ба имзо расонида шудааст. баробари ба истифода додани корхонаи коркарди ғалла, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Хубҷам Инвест дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 200 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойи кори мусоид ва маоши хуб таъмин карда шуданд. равандҳои технологии коркарди гандум аз чунин этапҳо иборат аст. Якум, тозакунии гандум. Дар раванди тозакунии гандум мо ғашҳои бегонае ки бегона тухми алаф ва дигар моддаҳои минералие ки дар гандум мавҷуд аст, дар ҳамин раванди тозакунӣ ҷудо намуда марҳилаи дуюми раванди коркарди гандум ин коркарди гидротермикии гандум мебошад. Дар ин раванд мо гандумро бо таҷҳизоти махсус шушта онро нарм мекунем. Баъд аз он раванди майдакунии гандум мегузарад ва дар таҷҳизотҳои махсуси осиё зина ба зина майдакунии гандум мегузарад. Дар ин марҳила инчунин ҳосилшавии намудҳои орд шуда мегузарад. дастандаркорони ташкили корхонаи нав иқдом гирифтанд ки бахшида ба 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон арзиши ҳар халта ордро аз 240 сомонӣ то 200 сомонӣ поён фароварда ба фурӯш гузоранд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ташаббуси соҳибкорро намунаи барҷастаи ватандӯстӣ ва саҳмгузории фаъоли бахши хусусӣ дар шукуфоии бештари ватан маънидод карда дастур доданд ки ба сифати маҳсулоти истеҳсолшаванда ва арзиши дастраси он таваҷҷӯҳ зоҳир карда шавад. муассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Хубҷам Инвест тасмим гирифтанд ки дар ҳамин минтақа коргоҳи дигари саноатӣ, корхонаи истеҳсоли хӯроки омехтаи чорворо то ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ бунёд намоянд. соҳибкори маҳаллӣ барои дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи пайваста бобати равнақи бештари соҳибкории истеҳсолӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арзи сипосу миннатдорӣ баён кард.